салом ба ҳама дӯстон, мехоҳам як чизро бигӯям. мавсими клуби 2024-25 ба поён расид, лекин футбол тамом нашудааст. бозии калон боз дар пеш аст. 4 ва 5 июн нимфиналҳои Лигаи Миллатҳо. Германия бозӣ мекунад бо Португалия, Испания бо Фаронса. 8 июн бозии барои ҷои сеюм ва финали Лигаи Миллатҳо. ин бозиҳо муҳиманд ва тамошобоб набояд аз даст дод. ҳаминро гуфтаниам ки ҳама ин бозиҳои калонро шумо метавонед дар эфири ман дар Телеграм канал тамошо кунед бо сифати хуб ва бидуни мушкилӣ. ва муҳимаш мо якҷоя на танҳо тамошо мекунем, инчунин муҳокима мекунем, гап мезанем, лаҳзаҳои ҷолибро баҳс мекунем, голҳоро шарҳ медиҳем ва фикрҳои худро низ менависем. пас агар ҳоло ҳам ба канал ҳамроҳ нашудаӣ, ҳамин ҳоло даро то якҷоя бинему суҳбат кунем. ссилкаи Телеграм канал дар описание ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. акнун ягон ҷо баъз ушнед, мо бошем сар мекунем. хабари муҳим аз Модрич. Антуан Гризман қарордодашро бо дастаи Атлетико Мадрид тамдид кард. акнун ӯ то соли 2027 расман бо ин даста хоҳад монд. дар доми мавсим овозҳои зиёд паҳн шуда буданд ки шояд Гризман Испанияро тарк карда ба ИМЕА равад ва ба яке аз дастаҳои Лигаи МЛС ҳамроҳ шавад. барои бисёриҳо ин сценария воқеан менамуд, чун сину солаш ҳам ба охири карьера наздик мешавад. аммо дар ниҳоят чунин нашуд. Гризман қарор кард ки ҳоло ҳам дар Атлетико бимонад, яъне мо ҳадди ақал як соли дигар бозии ӯро дар Ла Лига мебинем. барои мухлисон ин хабар хушҳолкунанда аст. ҳоло бисёр бозигарони маъруф ба дигар қитъаҳо мераванд, вале Гризман ҳанӯз мехоҳад дар сатҳи баланд футбол бозӣ кунад. гап дар сари он аст ки даста ба ӯ ниёз дорад. шояд ӯ дигар мисли пешин тезу чолок набошад, вале бозии оқилона дорад ва ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он ба даста фоида мерасонад. ӯ яке аз шахсиятҳои асосӣ дар утоқи либосивазкунии даста аст ва ҳатто агар гол ҳам назанад, таъсири ӯ эҳсос мешавад. яъне тамдиди қарордоди ӯ як кори дуруст аст. фикр мекунем ки дар Ла Лига боз як мавсим бозии хуб нишон медиҳад ва МЛС бояд боз интизор шавад. ҳамроҳ бо Гризман боз як шахсияти муҳими Атлетико, Коке ҳам қарордодашро тамдид кард. ҳоло ӯ то соли 2026 бо даста мемонад. Коке на танҳо капитани даста аст, балки бозигарест ки дар таърихи клуб бештар аз ҳама бозӣ кардааст. ӯ дар ҳайати Атлетико 681 бозӣ анҷом додааст ва ҳама ин бозиҳоро дар як даста аз кӯдакӣ то имрӯз. Коке ин намуди футболбозест ки бо голу пас ҳисоб намешавад. ӯ шахсе аст ки фазои даста рӯҳияи клуб ва тафаккури бозиро нигоҳ медорад. бале солҳо мегузаранд ва шояд ӯ мисли ҷавони суръат надорад, вале таҷрибааш, муносибаташ ва роҳнамои ӯ барои ҳамдастҳояш хеле муҳим аст. инчунин бояд ёдовар шуд ки ба наздикии Атлетико қарордодро бо Фернандо Торрес низ нав кард. ӯ ҳоло сармураббии дастаи дуюми Атлетико мебошад ва бо футболбозони ҷавон кор мекунад. Торрес низ шахсияти бузургест ки мисли Гризману Коке бо номи Атлетико сахт вобаста аст. ҳама ин қарордодҳо нишон медиҳад ки клуб на танҳо бозингарро нигоҳ медорад, балки одамонеро ки ба фарҳанг ва таърихи клуб эҳтиром доранд. дар дунёи футбол ки бисёр чизҳо зуд тағйир меёбанд, чунин шахсиятҳо Коке, Гризман, Торрес барои Атлетико як нав устуворӣ ва арзиш ҳастанд. мавсими муҳими клуби аллакай пушти сар шуд. ҳоло вақти он расидааст ки дастаҳои миллӣ ба саҳна бароянд. финали чоргонаи Лигаи Миллатҳо ба мо бозиҳое медиҳанд ки сазовори марҳилаҳои ҳалкунандаи чемпионати ҷаҳон ҳастанд. дар нимфинали аввал ду дастаи бузург Германия ва Португалия бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. аз миёни ҳама иштирокчиёни чоргона танҳо немисо то ҳол ин троферо ба даст наовардаанд. оё Юлиан Нагельсман метавонад бо истифода аз бартарии варзишгоҳи хонагӣ мухлисонро хурсанд кунад? ҳар дуи даста сазовори ҳамдигар ҳастанд, вале ба назари мо Германия дар ин бозӣ ҳамчун як фаворити пинҳон, вале бо асос вориди майдон мешавад. дастгирии тамошобинони хонагӣ дар чунин бозӣ метавонад нақши калидӣ бозӣ кунад. дар ҳамин варзишгоҳ дар чорчӯби Лигаи Миллатҳо Германия аллакай Нидерландияро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод ва баъд Венгрияро 5-0 ва Босния Герцеговинаро 7-0 комилан мағлуб кард. Португалия бошад дар бозиҳои меҳмонӣ рости гап чандон бозии хуб нишон надодааст. мусовӣ бо Шотландия 0-0 ва Хорватия 1-1, мағлубият аз Дания 0-1. яке аз омилҳои ҷиддӣ ҳузури Криштиану Роналдо аст. бозингари афсонавӣ то ҳол кӯшиш мекунад ки ҷои худро дар ҳайати асосӣ нигоҳ дорад, аммо сину сол ба ӯ имкон намедиҳад ки ҳамеша бо суръати баланд ва дар сатҳи беҳтарин бозӣ кунад. пешгӯи ман дар ин бозӣ ғалабаи Германия бо коэффициенти 1,86. шумо метавонед интихоби худро дар 1x гузоред. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед.
дӯстон, биёед таваҷҷӯҳро ба як хабари тоза равона кунем. Ин дафъа сухан дар бораи Милан меравад, яке аз клубҳои машҳур ва таърихии футболи Италия. Ба иттилои Фабрицио Романо дар дохили клуб суҳбатҳо ҷиддӣ шудаанд. Гуфта мешавад, ки расонириҳо мехоҳанд ба ҳайати худ бозингари сертаҷриба ва афсонавиро ҷалб кунанд. Сухан дар бораи Лука Модрич меравад. Ҳамагон медонанд, ки Лука Реалро баъди ҷоми ҷаҳони клубҳо тарк мекунад ҳамчун агенти озод, яъне ҳар даста метавонад бе пардохти маблағи трансферӣ ӯро ба ҳайат бигирад. Ин ҳолат дари имконотро барои бисёр клубҳо мекушояд, аммо яке аз аввалинҳое ки мехоҳад аз ин ҳолат истифода барад Милан аст. Ба гуфтаи Романо, варзишгар ва мудири нави варзишии клуб Иглитаре мехоҳад ин гузаришро амалӣ кунад. Ӯ шояд ба Лука мисли сарбозе менигарад, ки метавонад барои Милан устуворӣ ва тафаккури ғалабаро биёрад. Вале савол дар ҳамин ҷост: оё Лука Модрич дар ҳақиқат ба Милан лозим аст? Лука Модрич футболбозест, ки дар бораи ӯ ҳар як мухлиси футбол бо эҳтиром ҳарф мезанад. Дорандаи тоби тиллоӣ, чандкарата ғолиби Лигаи Чемпионҳо, капитани мунтахаби Хорватия ва шахсияти ором, вале таъсиргузор дар ҳамаи тимҳое ки бозӣ кардааст. Вале ҳоло ба синни 40 солагӣ мерасад ва ин син нест, ки ту боз ҳам ҳар ҳафта дар Лигаи Чемпионҳо ё Серия А давидану мубориза барӣ. Бале, таърихан Италия маконе буд, ки футболбозини калонсолонро қадр мекарданд. Аз Малдини то Златан, аз Буфон то Тоти, ҳамаашон дар синни зиёд бозӣ мекарданд. Вале бояд фарқ кард, он солҳо дигар буданд. Имрӯз футбол талаботаш дигар шудааст. Суръат, энергетика, вазъи ҷисмонӣ ва шояд Модрич аллакай ба сатҳи дигар гузаштааст. Шояд вақти он расидааст, ки ӯ ба вазифаи дигар гузарад, масалан маслиҳатчии сармураббӣ, ёвари мураввӣ ё ҳатто директори варзишӣ. Боз як нуқта: Милан ҳоло барномаи ҷавонкунии ҳаятро мегузаронад. Онҳо ба бозингарони синнашон то 25 сол такя мекунанд. Бозингарони мисли Леао, Муса, Калулу ҳамаашон дар синни рушд ҳастанд. Шояд ба ҷои он ки ба бозингари 40 сола сармоягузорӣ кунанд, беҳтар набошад як ҷавонро аз академия ба ҳайати асосӣ бардоранд. Албатта дар футбол на танҳо син, балки таҷриба ҳам муҳим аст. Модрич метавонад ба даста кӯмак кунад, вале савол дар он аст, ки то куҷо. Агар гап сари 15-20 дақиқа дар як бозӣ равад, шояд лозим бошад, вале агар ӯро ҳамчун асосӣ биёранд, шояд ин қарор бар зарари худи Милан шавад. Шумо чӣ фикр доред, мухлисони футбол? Лука Модрич дар Милан ин трансфери оқилона аст ё ин ки не? Оё ба даста кӯмак мекунад ё ба рушди ҷавонҳо монеа мешавад? Нависед дар комментария. Ҷолиб мешавад фикрҳои шуморо хондан. Ба гуфтаи хабарнигор Фабрицио Романо, рӯбарияти Барселона қарор қабул кардааст, ки бо Марк Андре Тер Штеген хайрухуш кунад ва ба ҷои ӯ дарвозабони нав бигирад. Ба эҳтимоли зиёд он кас голкипери эспаньол Жоан Гарсия мешавад. Агар ба гуфтаи ин инсайдер бовар кунем, гузариши ӯ ба Барса метавонад хеле зуд анҷом ёбад. Шояд клуб ҳафтаи оянда расман дар бораи ин хабар эълон кунад. Ҳоло гуфтушунидҳо ҳанӯз идома доранд, вале чизҳои асосӣ мисли маош ва маблағи харид аллакай ҳал шудаанд. Танҳо чанд қадами расмии дигар боқӣ мондааст ва қариб аст, ки кор ба охир расад. Барои онҳое ки мехоҳанд дониста бошанд, сайти Трансфермарк арзиши Жоан Гарсияро 20 миллион евро нишон медиҳад. Ӯ дар ҳайати испаньол хеле хуб бозӣ мекунад. Дар мавсими ҷорӣ аз ҳамаи бештар сейв кардааст. Аз ҳамин сабаб маълум аст, ки чаро Барса ба ӯ таваҷҷӯҳ нишон додааст. Ҳоло дар бораи Тер Штеген, ба фикри бисёриҳо бо назардошти сину сол ва таъсири ҷароҳатҳои гузашта, ҷудо шудан бо ӯ як қарори дуруст мебошад. Бале, нигоҳ доштани ӯ дар ҳаят бад намешуд, вале агар дар бузур дарвозабони ҷавонтару таҷрибадор бо шартҳои беҳтар бошад, пас фурӯхтани Тер Штеген мантиқист. Аммо аввал бояд ӯро фурӯхт ва эҳтимолан ин осон нахоҳад буд. Ғайр аз дарвозабон, Барселона нияти харидани як бозингари хатти ҳамларо ҳам дорад. Гап дар бораи Луис Диас аз Ливерпул меравад. Ба гуфтаи рӯзноманигор Флориан Плеттенберг, гуфтушунидҳо бо бозингари колумбиягӣ низ хеле фаъол рафта истоданд. Баъзе хабарҳо мегӯянд, ки Барса омода аст барои харидани Диас маблағи калон пардохт кунад. онҳо ин миқдор пулро кор карда бозингарро ба даста овардан мехоҳанд. айни ҳол Трансфермарк Луис Диасро 70 миллион евро арзёбӣ мекунад ва эҳтимол дорад, ки Ливерпул ҳатто бештар талаб кунад. бояд зикр кард, ки падари Диас чанде пеш гуфта буд, писараш кайҳо орзу дошт, ки дар Испания бозӣ кунад ва ҳол ҳам ин фикрро партофтанӣ нест. Албатта он суханҳо бештар дар бораи дастаҳои мадридӣ буданд, вале ростӣ шанси гузаштани Диас ба Реал Мадрид хеле кам аст. Атлетико ҳам эҳтимолан омода нест, ки барои ӯ он қадар маблағ диҳад. Ва мо медонем, ки футболбозон фикрашонро зуд иваз мекунанд. Имрӯз як клубро дӯст медоранд, пагоҳ дигарро, пас фардо сеюм клубро. Пас Барселона ҳам барои
инглис як варианти ҷолиб шуда метавонад. Мо ҳатто шубҳа надорем, лекин саволи асосӣ ин аст: оё ӯ дар ҳақиқат ба Барса лозим аст? Бозингари хуб аст, ин ҷои шак нест, вале ҳис мешавад ки дар ҳуҷум Барса бозингарони худро дорад. Магар агар сухан дар бораи ҳамлагари марказӣ бошад, дар он мавқеъ воқеан мушкилӣ аст ва дар бораи ҳалли он бояд фикр кард. Агар ин видеоро мухлисони Барса тамошо карда бошанд ё ки тамошо карда истодаен, нависед дар комментария. Ба фикри шумо Луис Диас ба Дастаи каталонӣ лозим аст ё ин ки не? Ё ин ки ба ин маблағ метавонед як ҳамлагари ҷаҳонӣ таҷрибадор харед? Фикри шумо барои мо муҳим аст, барои ҳамин нависед. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.